марҳамат пешвоз мегирем. Асламова Фариштамоҳ. ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз мо дар мактаби интернат шаҳри Ҳисор қарор дорем. Ассалом, чихен шумо? Созим хубем? ман уҷаравем, ҳозир маш пеш шумо меом. Яким даврда орзуҳое ки ту нависонди мо овардем та? Бале. Бале, розӣ? Номи чие бачам? Шукрона. Шукрона чанд солаи? 5. 5 солаи? Ҳамин яким даврда мо омадем орзуҳое ки ту нависонди дар варақча дар ёдат аста? Ҳамин чиза мо да ту расондем. Аниқ, проверка кардем? Аниқ? Ту розии ба ҳамин чиз? Розим. Розӣ? Азоб Аҳмад. Саломат бошӣ бача. Ассалому алайкум. Салом алейкум. Фаришта, шумо бо кӯдако ба ғайр аз оне ки орзуи шумо амалӣ шуд, шумо навистед, мо тӯҳфаи шумо овардем. Боз оиди чӣ суҳбат кардед? Расти гап, мо бисёр суҳбат кардем ва бозӣ кардем, суҳбат кардем дар бораи чӣ ва ё дар оянда мехоҳанд шавад. ҳозир дар ҳамин ҷо истода шумо бояд чӣ гуна сухан кунед? Бояд сухани хуб кунам. ин хона интернат барои кӯдакони маъюб аст? Бале, аз бале. ҷиҳати ақлонӣ қафо монда ё Бале. ки аз ҷиҳати ҷисмониву ақлонӣ? Ҳаршон, ҳар шумо машғулият гузаштед? лабай? суҳбат оростед, машғулият гузаштед? Бале, ман қатишон бисёр суҳбат кардам ва бозӣ кардем. дар кадом мавзӯъҳо?
бисёр суҳбат кардем дар бораи чӣ орзу доранд. Бисёриёшон орзуҳошон беҳад хатарнок будааст. Ҳамин чизе ки барои мо чизи оддӣ ҳаст, барои ваё як ҷаҳон аст. Ин ман хеле рости гап хатарнок гуфта чиро дар назар доред? ба хотире ки чизе ки барои мо ҳар дафъ метавонем гирифта дорем дар зиндагимон, и барои мо як чизи оддӣ аст, барои ваён ин як ҷаҳон аст. шумо мафҳумҳоро баян карда истодаед. бале. Ва хуб, фаришта моҳ, дар оянда бо ҳамин лоиҳаатон чӣ мақсад доред? ҳамин лоиҳае ки пешниҳод кардед. дар оянда ман мехоҳам давом шад бинам, ман мехоҳам кӯдакҳоро ёрдам кунам, кӯмак кунам барои он ки орзуи ҳар як кӯдака мехоҳам амалӣ кунам, барои он ки... Ташаккур, фаришта моҳ. Фаришта, здравствуйте. Здравствуйте. Я тут смотрю, вам удобнее разговаривать по-русски, да? На русском вам удобнее. Да, да. Вот когда вам тяжелее дается свой родной язык, хотя бы постарайтесь по-русски отвечать, чтобы всем было понятно, чтобы мы поняли, что вы не боитесь сцены, и вы сильная. Потому что то, что мы сейчас посмотрели на видео, вы достаточно сильный человек. Вы можете, пожалуйста, немножечко рассказать на русском языке, чтобы мы поняли, что ваши мозги прям хорошо работают? Конечно, в первую очередь моя цель моего визита в этот интернат в первую очередь был, чтобы помочь детям. Помочь детям — это в первую очередь осуществить их мечты. Это помочь осуществить их мечты. Это также просто дать им свое внимание. Просто дать внимание, просто дать заботу, просто показать любовь. Я вас услышал. Спасибо, Фаришта моҳ. Хорошего дня вам. Спасибо большое. Фаришта моҳ, как вы думаете, какими качествами должна обладать настоящая мисс Душанбе? В первую очередь, мне кажется, она должна быть очень добра ко всем окружающим, неважно, кто ее окружает. Также она должна быть интеллектуально развита, также она должна участвовать социально быть активной, что в социальной сфере, что в государстве. Она должна быть социально активной, должна продвигать свое государство, она должна продвигать свою культуру, свой язык. Также, мне кажется, она должна быть послом добрых дел, скажем так. Как вы думаете, красота важна или нет? Каждый человек красив по-своему, и красота в глаза смотрящего. Молодец. Да или нет? Вот на этот вопрос ответьте. Красота важна, да или нет? Да, потому что Правильно. важна красота не только физическая, но и душевная, скажем так. Вот видите, теперь вы раскрылись. Теперь мы поняли, кто вы такая. И так свободно теперь владеете русским языком. Мы поняли, что, оказывается, вы хорошо подготовлены. Неплохо бы и знать свой родной язык. Это тоже правильно. пеш аз ҳама асос аст ва донистани он бояд ҳамчун зани тоҷик, модари тоҷик, духтари тоҷик забонро хуб омӯзеду китоб зиёдтар хонед. Я обещаю, что я исправлюсь. Ташаккур. Она делает добро тихо, но сильно. Умница. Спасибо. Далее встречаем нашу следующую участницу Малохат. شهر خاموش نیست. ما تنها گوش نمیدهیم. هر یک پرتاب این بی‌اعتنایی ماست. اما تغییرات از یک قدم، از یک قرار و از یک انسان آغاز می‌یابد. السلام علیکم حیاتی داوران و تماشابینان گرامی. من давлатзода малохат
имрӯз як минтақаи худро ҳамчун намуна интихоб кардам. ин як қадами аввал аст. имрӯз ман мехоҳам дар бораи як масъалаи хеле муҳим ҳифзи муҳити зист сухан гӯям. яке аз роҳҳои оддӣ вале хеле таъсирбахш барои ҳифзи муҳити зист ва ҳифзи табиат ин бакҳои ҷудогона мебошад. мутаассифона аксар вақт мо ҳамаи партовҳоро якҷо мепартоем. дар натиҷа пластик, коғаз ва партовҳои органикӣ олуда шуда коркарди дубораро душвор мегардонанд. агар мо пластик, коғаз, шиша ва дигар намуди партовҳоро ҷудогона нигоҳ дорем, барои коркарди дубора мусоидат мекунем. ин маънои онро дорад ки захираҳои табиатро сарфа мекунем ва муҳити зистро тоза нигоҳ медорем. биёед ҳама якҷо муҳити зистро ҳифз кунем, зеро табиат ин хонаи умумии мост. имрӯз ман ба шумо ҳамчун як намуна будам, ки аз худ ва муҳити атрофи худ сар кардам. шояд ин як қадами хурд ба назар расад, аммо маҳз ҳамин қадамҳои хурд сабаби як тағйироти бузург мешавад. агар мо имрӯз одати дурустро оғоз кунем, фардо дар шаҳри зеботар, тозатар ва солимтар зиндагонӣ хоҳем кард. интихоб дар дасти мост. ташаккур барои диққататон. Ассалому алейкум. Видеороликатон бисёр мувописанд омад. Як савол метиҳам, ба фикри шумо чӣ хел мешавад ҷавононро ба масъалаҳои муҳити зист ҷалб кунем, бештар ҷалб кунем ҷавононро? Ба фикри шумо чӣ? аввалин дараҷа мушкилиҳои экологӣ дар шаҳри мо бисёр нестанд, калон нестанд, аз сабабе ки бо шарофати раиси шаҳр Рустами Эмомалӣ аз соли 2024 соли бардоштани фарҳанги экологӣ буд, 900 рӯз, яъне то имрӯз бахшида ба 35-солагии истиқлолият. ҳар рӯза ҳар хел чорабиниҳо мегузаронанд, конференс мекунанд барои бардоштани фарҳанги экологӣ, маҳз дар мактабҳо низ барои ҷавонон, барои ҷалб кардани онҳо барои ҳифзи муҳити зист. фикр мекунам ки барои мусоидат кардан ва ҷалб кардани онҳо бояд корҳои фармондиҳӣ баргузор гарданд. Ва мо Рахмат, ташаккур. Малават, здравствуйте. Здравствуйте. Смотрите, у меня какой вопрос. Немножечко проверяем ваш уровень английского языка. Why is it so important to take care about our city, the way we live? Why is it so important for us? Could you explain, please answer? Of course, thank you for your question. First of all, you have to respect yourself, right? When you respect yourself, you clean up after yourself. That's why nowadays the problem of ecology is very big because of the plastic, because it needs 700 years to end up. So we need to take care of the plastic and other trash, doing some new trashes in our city for the... I got you. Thank you very much. Thank you. малоҳат ба шумо савол дорам. Сардафтари адабиёти классику тоҷику форс ки аст?
сардафтари адабиёти классик ин Абабдуллоҳи Рӯдакӣ мебошад, ки соли 858 дар деҳаи панҷрӯ диназди Панҷакет ба воя расидааст ва он аввалин шоирест, ки бо забони форсии дарӣ шеър навиштааст. Беҳтарин офарин. Раҳмат. Ташаккури зиёд. Огромное спасибо, милая Малухат. Ну что ж, дамы и господа, ladies and gentlemen, только что мы увидели внутреннюю красоту наших принцесс. бори дигар арзи сипос аз тамоми ташкилкунандагон, аз тамоми сарпарастоне ки ин зебогиро баҳри ҳамагон омода карданд. Арзи сипос мекунем ва ба ҳамагон маълум аст ки чанде қабл яке аз иштирокчиёни мо хонум Томирис дар садама дучор шуданду, локин лавҳаашонро омода карданд. Агар аъзои ҳакамон иҷозат диҳанд, лавҳаашонро монем. Многоуважаемые члены жюри, только с вашего разрешения. Можно будет, да? бале, бале, марҳамат. Хорошо, спасибо. Тамом. Внимание на экран. فرزنداتو میگویند مادرم هر خیلی میشه آدم مادر میشه مهمتر است اینجا. Пан فرزند то همش مرد. Нечем было платить за квартиру, естественно. خیلی خونه درکی نیست، اما حالا میایده. هیچ نیارد. اما خدا خبر بس. خبر بگیریم بس من. این دنیا غنیمت، این دنیا گذران، گر خدمت نکنی گردی پشیمان. خبر مادر را بگیریم. مویهای سفیدش از بحری تو شد، آژنگیرش هم از بحری تو شد. розигии волидайн ин розигии худост. оре дар ин маврид ҳатто баҳс кардан ғайри муддаост, аммо сад афсӯс на ҳама рисолати инсонии худро то охир ба сомон мерасонанд. бирав зи таҷрибаи рӯзгор баҳра бигир. имрӯз ин пирони рӯзгор дида дунёеро бароям омӯхтанд, ки ақлу ҳушам зери суоле дармонданд. барои чӣ наход инсон то ин ҳад нисбати волидайн бераҳм бошад? چند فرزند داری؟ نگاه نمیکنن؟ نه اصلا نه جواب نشدم خدمت مادرم میکردیم چند سال شد اینجا میبینی؟ نما چند سال شد 20 سال شد 25 سال شد فقط بالا جنگوزم میشنم گریه میکنم میگم ای خدا من یا فضا نداد یا خونه نداد یا در نداد او دیدم در برای رو فقط تقوی چی نام داره؟ ما بابا حسن چند ساله این بابا؟ 96 خواهرم میگفتم فاطمه بود بگونه بودیم حکومت راپور میکنم من шукри ватан модар, ки то нафаси охирин фарзандонашро дар оғӯш мегираду нигоҳу бин мекунад. шумо чӣ орзу доред? не болеть здоровья в общем-то я неплохую жизнь прожила. Я бы не отпустила сына в Россию, чтобы рядом с мамой был. тақдир шояд. пас ақлу заковат ва шуури инсонӣ барои чист? бале дуруст. шояд дунё чунин сохта шудааст, аммо мо набояд фаромӯш кунем, ки инсонем. дунёро ба чашми сар не, ба чашми дил нигаред. Наша дорогая Томирис, конечно, к сожалению, попала в ДТП, и она находится в больнице. Но, к большому счастью, она себя чувствует очень-очень даже хорошо, но, к несчастью... Она идет на поправку. Да, на поправку, но не может ходить. Поэтому в связи с этим нам пришлось как-то вот включить на большой монитор ее видео. А прямо сейчас мы обращаемся к вам, господа присяжные. Вам есть что сказать? аъзои ҳакамон ягон гуфтание бошанд нисбате ки роли ки Томирис омода кардааст онко ҳатман мебинанд, чунки ин сабт аст. албатта ки бениҳоят навори дарднок аст
ва мо ҳоло хулосаи худро бароварда наметавонем. Яъне ин дар охир низомнома ҳаст, пас он баъд маълум мешавад. طبق نظامنامه شما بهای خود را میگذارید. تشکر زیاد. یک هفته ما ادامه میدهیم، بیشتر سخنی نمیکنیم و دیگر اشتراکچیان را دعوت میکنیم. همه خیلی از گلاندو. Согласно, Улугбекджон, как сказал неизвестный автор, мотор, свет, поехали. Начинаем. Рахмонова Сафина. ҳар рӯз дар кӯчаҳо ҳайвоноти бепаноҳ зиндагӣ мекунанд. онҳо хона надоранд, ғизо надоранд ва баъзан ҳатто умед надоранд. онҳо сухан гуфта наметавонанд, аммо дар чашмонашон дард дида мешавад. дарди танҳоӣ, дарди гурснагӣ, дарди фаромӯш шудан. ҳайвоноти бепаноҳ ин танҳо ҳайвон нест. ин як зиндагӣ аст, як қалб аст, ки ба меҳрубонӣ ниёз дорад. онҳо низ эҳсос доранд, онҳо низ метарсанд, онҳо низ мехоҳанд дӯстдошта шаванд. мо метавонем онҳоро наҷот диҳем, на бо чизҳои калон, балки бо амалҳои оддӣ. як пора нон, як коса об, як лаҳзаи ғамхорӣ. шояд барои мо ин чизҳо хурд бошанд, аммо барои онҳо ин тамоми ҷаҳон аст. биёед бепарво набошем, бигзор дилҳои мо гарм бошанд ва дунё барои онҳо каме беҳтар шавад. зеро меҳрубонии ҳар як инсон ҳамеша аз як қадами хурд оғоз мешавад. Ассалому алайкум, ҳозирини гиромӣ ва меҳмонони азиз. Ассалому алайкум, ташаккур Сафина, бисёр як навори хуб. Ба фикри шумо чаро ғамхорӣ ба ҳайвонҳои кӯчагӣ муҳим аст? ҳиссиёти ман барои ҳайвоноти бепаноҳ, вақте ки онҳоро дар кӯча мебинам ва гурбаҳое ки хона надоранд ва гурснаанд, рафта ба онҳо ғизо дода, онҳоро ба ҷои хонаҳои бесарпаноҳ мебарам ва онҳое ки инсонҳое ки ба онҳо зарар мерасонанд, фикр мекунам ки онҳо аз дӯст надоштани инсондӯстӣ ва масъулият мебошад. ташаккур барои ҷавобатон. Сафинаҷон, ихтисос идоракунӣ дар корхона, ҳамин як маълумот медодед дар бораи ҳамин идоракунӣ дар корхона, яъне чӣ гуна идоракунӣ? ман донишҷӯи курси яки донишгоҳи миллӣ дар факултати иқтисод ва идора таҳсил менамоям. ихтисоси ман иқтисодиёт ва идора дар корхона мебошад. мисли як сардори роҳбарияти корхона, мисли менеҷерӣ.
аз шоҳномаи безавули абулқосим фирдавсӣ хондагӣ ҳастед шоҳномаро? Кадом Бале. достонашро? Рустам ва Суҳроб. қироат карда метавонед ақаллан як 4 мисра ё 2 мисра? Дигар шеър мешавад? Дар бораи модар. аз шоҳнома? Не, ягон шеъри дигар. шеъри дигар аз кӣ? аз Абу Абдуллаи Рудакӣ. марҳамат. ба нураш гарчи ин хуршеди ховар фаро гирад ҷаҳонеро саросар намегардад валекин ин баробар ба ин пурқувватӣ бо меҳри модар фақат модар ба ҳар гармову сармо ҳамеша бар сари гаҳвораи мо накарда мижа таҳбиниш аз шабҳо калон карду чун ҷон бигирифта дар бар. як ҷаҳон ташаккур. саломат бошед. ташаккури зиёд мегӯем ба гулдухтари нозанин Сафина Боно ва ҳамакнун иштирокчии навбатиро пешвоз мегирем. кам кам қарсак занед. Салимова Шукрона. мо дар шаҳри зебою биҳиштосо зиндагӣ мекунем, аммо ҳар рӯз камтар фикр мекунем мо чӣ нафас мекашем. ин ҳаво рӯз ба рӯз вазнинтар мешавад. номи ман Шукрона ва ман 26 сола ҳастам. айни замон дар риштаи омӯзгорӣ кор ва фаъолият карда истодаам. ман мефаҳмам агар имрӯз наомӯзонем фардо дер мешавад. ки имрӯз дар тамбашавии роҳ буд? фикр кардед ки дар ҳамон вақт шумо чӣ нафас мекашед? мошинҳо, дуд, корхонаҳо. ин на танҳо ҳаворо ифлос мекунад, балки ба саломатии мо низ зарар дорад. ва об, агар мо онро ҳифз накунем, баъд чӣ мемонад? аз дарахтон оғоз мешавад. оби тоза аз рафтори мо. ин кори душвор нест агар аз худ сар кунем. ман танҳо омӯзгор нестам. ман шахсе ҳастам ки ба кӯдакон арзиши об ва тозагиро меомӯзонам. агар ҳатто як нафари онҳо фикр кунад, пас мо аллакай ҷаҳонро тағйир медиҳем. мо вақтро боз дошта наметавонем, аммо метавонем ояндаро дигар кунем. جوانان من به شما مراجعت میکنم. این وطن وطن شماست. این سرزمین اجدادی از شماست. سرجم شوید، خوانید، علم آموزید، کسب آموزید، هنر آموزید. экологияи тоза ин интихоби ман аст. табиатро ҳифз кун ва озод нафас гир. Ассалому алейкум. Навратон ба мо писанд омад. Як савол дорам. Ба назари шумо чаро шаҳр бояд ҳамеша тоза бошад? барои он ки шаҳр ин пойтахти тоҷикистон
тоҷикистон мебошад ва тамоми он меҳмонҳое ки аз хориҷи кишвар вориди тоҷикистон мешаванд аввал аз шаҳр дидан мекунанд ва баъдан ба ноҳияҳои дурдаст ба мавзеъҳои таърихии мо мераванд. Ташаккур. Шукрона, ташаккур. Амин барои чӣ давоми қариб 1 сол мешавад ки номи Робияи Балхӣ дар тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ дар забони мардум, кӯдакон, наврасон бештар шунида мешавад? аз Гулрухсор Сафиева ягон шеър медонед ки вай ҳамчун шоираи шоири халқии Тоҷикистон, шоираи ватансаро, ватандӯст, шеърҳои хеле баландпоя доранд. аз Гулрухсор намедонам, аз дигар шоирон метавонам гуфтам. аз кӣ? аз кадом шоир? аз устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ. марҳамат бошад. то ҷаҳон буд асари одам фароз, кас набуд аз рӯҳи дониш бениёз. мардумоне бихрадан дар ҳар замон, рӯҳи донишро ба ҳар гуна забон. гирд карданду гиромӣ доштанд, то ба сар андар ҳаме бингоштанд. донишан дар дил чароғи равшан аст, ваз ҳама бард бар тани ту ҷавшан аст. дигар шоирорам хонед. Шукрона, шумо омӯзгор ҳастед, шумо шахсияте ҳастед ки бояд идеал бошед барои ҷавонон. лолаҳо дар ёлаҳо махмал шуданд, духтарон дар теппаҳо маҳтал шуданд. Гулрухсор Сафиева. саломат бошед. ташаккур барои иштирок. Она меняет мир без шума. Умница. Встречаем следующую нашу участницу, Ганджина. Асалом, ту чӣ ном дорӣ? дар оянда кӣ шуда мехоҳӣ? Милиса, молодец. Чӣ мехоҳӣ ба ту туҳфа кунам? Фата туфли, молодец. Калготки, молодец. шумо ояндаи хуб доред, оянда беҳтарин аст. шумо фақат хонед. биё бо ҳамдигар рақс мекунем. намегирад. хубаш ба дӯсти худам занг занам. алло. Бабай. салом. Салом алейкум. хуб ҳасти дӯсти азизам? Раҳмат, шумо хуб? раҳмат. дӯстам, ман мехостам пагоҳ ба ятимон
توفیق کنم و آرزوهای آنها را عملی سازم. میتوانی تو برای من کمک کنی؟ بله چرا نه؟ خب رحمت. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. У меня такой вопрос к вам. Как можно улучшить состояние этих прекрасных детишек? Что нужно сделать? Вот ты бы что сделала для этого? Как-то поменять уровень жизни, чтобы сделать их намного счастливее, чем они есть? Я, конечно, понимаю, что наша прекрасная страна заботится об этом. Так или иначе, мы тоже являемся частью этого общества, и мы тоже хотим как-то внедрить наши, скажем так, возможности, чтобы поменять условия жизни этих прекрасных детишек. На ваше усмотрение, что еще не хватает или что бы вы сделали? از ما فقط با آنها مهر داده می شود تمام دیگر همه چیزهایی که دیگر با آنها اساسگذار صلح و وحدت پرزیدنت محترم امام علی رحمان همه چیزهای آنها را فراهم کرده است فقط مهر محبت رحمتك الله. گنجینه شما اقتصاد و اداره تحصیل میکنید بله بله در همین فاکولته. خب برای چی در رولک با زبانی نوبی تاجیکی گپ نمیزنید و با همین ملادت چی به ترجمه می شود؟ آفرین. آفرین. شما می توانید آفرین گویید؟ بله من فقط با احساس آنها را میخواستم که با آنها فهمونم که آنها تنها نیستند و ما آنها را میفهمیم. شما می توانید که همین رولک چند مرتبه ثبت کنید و بعد انتخاب کنید خودتون مونتاژ کنید. بله بله. برای چی نکردید؟ من فقط دوام یک روز این را کردم. یک روز امکانیت داشتید؟ بله. خودتان تنها بودید؟ بله بله. سلامت باشید. تشکر. گنجینه شما حضور گفتید که شما یک روز امکانیت داشتید میخواد؟ بله معلمه جان. این گونه نبود که با شما گنجینه امکانیت دادگی بودن خیلی زیاد یک لحظه میبخشید خیلی زیاد به هر یک اشتراکچی امکانیت بود فرصت بود که نوارهای خود رو جذاب جالب باید به نوار گیرن حتی کمک رساندن برای پیدا کردن نواربرداران اما شد حالتهایی که شما حضور میگوید یک روز نه با ما مهلتی بسیار بود ولی من با آن نواربردار فقط یک روز وقت داشتم برای همین. خب تشکر. Она верит в добро и создает его. Иброимова Гулавзо.
тасаввур кун ки ёрӣ пурсида наметавонӣ, на аз он сабабе ки намехоҳӣ, аз он сабабе ки сухан гуфта наметавонӣ. миллионҳо ҳайвонҳо дар паҳлӯи мо ҳамин хел зиндагӣ мекунанд, ҳар рӯз, ҳар соат ва ҳар сония. инҷо ҳайвонҳое ҳастанд ки партофта шудаанд, хиёнат диданд ва фаромӯш шудаанд, вале новобаста ба ин то ҳол ба одамҳо бовар мекунанд. ин дарсест ки мо бояд аз ҳайвонҳо ёд гирем. ҳар як ҳайвон қиссае дорад ки бо дард навишта шудааст. баъзеҳояшон партофта шудаанд, баъзеҳояшон гум шудаанд ва баъзеҳояшон дар кӯча ба дунё омаданд ва бархе аз онҳо муҳаббати одамиро ҳеҷ гоҳ эҳсос накарданд. онҳо гунаҳгор нестанд, танҳо мехоҳанд зинда монанд, гармӣ ва муҳаббатро эҳсос кунанд. мо наметавонем тамоми дунёро тағйир диҳем, аммо метавонем барои як ҷон дунё шавем. ҳар як кӯмаки мо муҳим аст, чӣ хурд бошад, чӣ калон. ту наметавонӣ ҳамаро наҷот бидиҳӣ, аммо метавонӣ ба ин ҷо биёӣ, хӯроке биёрӣ, маблағе равон кунӣ ё ба дӯстат бигӯӣ. ин кори хурд нест, ин барои ҳайвонҳо ҳамаи чиз аст. ассалому алайкум аъзои ҳакамон ва тамошобинони гиромӣ. алайкум ассалом. ассалому алайкум. шумо забони хориҷиро медонед? забони русиро медонам, забони англисиро дар сатҳи элементари. Why you think that to be caring of the animals, pets, home pets is very important in our life? Почему вы думаете, что жизнь животных и беречь этих животных в нашей жизни это так необходимо? برای چی شما فکر میکنید که فهمیدم. بله. Unfortunately, in our days, a lot of people will kill some animals and do something bad with them, and it's very bad. And we can't learn them to love animals. Я вас услышал. Спасибо вам большое. дарақат бисёр муҳим аст. саволи ман, чаро шумо фикр мекунед ки ғамхорӣ ба ҳайвонҳои кӯчагӣ ё кӯчагард ё ин ки бепарастор монда бисёр муҳим аст? ташаккури зиёд барои саволатон. сараввал гуфтанӣ будам ки ман хеле хушҳол ҳастам ки ба ман ҳамин лоиҳа пешниҳод шудааст. сараввал ман худам як дарси муҳимро аз ин лоиҳа гирифтам. ин дарси инсоният аст. ман аз ин лоиҳа фаҳмидам ки муҳаббатро на танҳо бо сухан, балки бо амал низ нишон медиҳанд. ҳарчанд ҳайвонот сухан гуфта натавонанд, онҳо низ мисли инсонҳо тарс ва муҳаббатро эҳсос мекунанд. ман фаҳмидам ки агар ташаккур гулафзо. мо шунидем шумо. ташаккур. Раҳмати калон. Аҷоиб. Раҳмат. Next participant. Sharapova Safina.
тоҷикистон сарзамини офтобӣ ва пуррангӣ, аммо ҳатто дар ин кишвари зебо гӯшаҳое ҳастанд, ки дар онҳо танҳоӣ зиндагӣ мекунанд. ман Шарапова Сафина, иштирокчии Мисс Душанбе, ва барои ман зебоӣ ин меҳрубонӣ, ғамхорӣ ва инсоният аст. мо баъзан фаромӯш мекунем, ки касе дар гӯшаи оромӣ танҳо мунтазири як нигоҳ, як сухани гарм аст. ман ба хонаи пиронсолон рафтам ва он чизе ки ман эҳсос намудам, назари маро ба зиндагӣ пурра дигар кард. ҳаминда ман шукргузорам, ки дар чунин давлати бугун бақувват зиндагӣ мекунем. ману моро ба ин дараҷа дастгирӣ мекунанд, ёрдам мекунанд. бошишгоҳи беҳтарин муаллимаи азиз дорем. ҳар вақт аз аҳволи мо мепурсанд. ягон вақти камтар ва ин мода ёрдам мекунам. беҳтарин. ман миннатдор. пухтан барои касе ин як нави муҳаббат аст. мо на танҳо хӯрок омода мекардем, балки муҳаббат ва ғамхориро ҳам мерасондем. ҳар як ҳаракат бо ниятҳои нек, ҳар як табақ бо як порчаи дил. дар ин ҷо саргузаштҳо зиндагӣ мекунанд. як умри пурра бо муҳаббат, дард, аз даст додан ва умед. замоне буд, ки онҳоро дар хона интизор буданд. замоне буд, ки садояшон муҳим буд. замоне буд, ки онҳоро бесабаб оғӯш мекарданд. он нигоҳҳо, он табассумҳо дар хотирам боқӣ монданд ва дар дил ҳис кардам, ки ин дидор охирин нест. баъд аз ин маро ба дидори як ҷуфти пиронсолон равона карданд. онҳо ба табассум ва нигоҳи гармашон моро пешвоз гирифтанд. онҳо дар ин хона танҳо ба иҷора зиндагӣ мекунанд ва умед доранд соҳиби хонаи худ шаванд. якҷо дарахт шинондем, гулҳо шинондем ва фазоро бо меҳр пур кардем. ва шояд ҳамин аст зеботарин чиз, вақте ки инсон инсонро танҳо намегузорад. ба ҳама онҳое, ки бо меҳру дастгирӣ саҳм гузоштанд, ташаккури зиёд мегӯям. ҳар як кӯмак, ҳар як дастгирӣ ин як қадами бузург ба сӯи некӣ ва меҳр аст. мо имрӯз ҷавонем, фардо мисли онҳо мешавем. эҳтиром ва меҳр бояд ҳамеша боқӣ бимонад. тоҷикистон. шом бахайр. шом бахайр. Сафина, ҳозир наворо дидам, мо хонаи пиронсолонро дидем ва баъдан боз як хона алоҳида, ки як оила зиндагӣ мекунад. ҳамин тавр? яъне ин чӣ буд? шумо яке аз хонаи пиронсолон гузаштед ин хона ба? нигоҳ кунед, ин муассисае ки ман рафтам, яъне ҳамчун позишгоҳ мебошад. онҳо таҳсили рӯзона доранд дар он ҷо, яъне онҳо соҳиб доранд, бегоҳрӯзӣ ба хонаи худ мераванд ё ки ба иҷора мешинанд. ва ин пиронсолоне ки ман нишон додам дар навор, инҳо бошандагони ҳамин хонаи пиронсолон, яъне ҳамин позишгоҳ мебошанд. ин дар шаҳри Турсунзода? Не. дар куҷо? дар тарафи Гулпарвар. ташаккур. ассалом, Сафинаҷон. ассалому алайкум. булбулҳо ба ман хабар доданд, ки шумо садои беҳамто доред ва фарҳанги волоӣ доред. аз шумо хоҳиш мекунам, як 4 мисра суруди Душанберо бо садои зинда барои мо замзама мекардед, бисёр олӣ мешуд. як дастгирӣ кунед, дӯстони азиз, ҳама каса. дигар суруда боша мешанд, лекин ҳамин Душанбе ба ман бисёр писанд омад. агар хоҳед ман ду суруд мехонам. не, якта бас. дутажда баъд пул талаб кунед аз ҳама. Бинголи лола, булбул банола, борону жола, омадаст баҳор, рӯи сабза, бо нозу ғамза, равон фирӯза, омадаст баҳор, овози ситор ба дашту кӯсор, оварда хабар, омадаст баҳор, лаблаби ҷубор як гули анор, оварда хабар, омадаст баҳор, омадаст баҳор, бо нағмаи тор, бо гулу гулзор, бо бӯи нигор.
Саломат бошед, саломат бошед. Ассалому алейкум. Ассалом. Бехтарин баромад кардед. Бехтарин баромад кардед. Ба шумо савол ба назари шумо гӯш кардани сухани пирсолон чаро муҳим аст ба фикри шумо? ман хаёл мекунам ки аз нигоҳашон аллакай маълум аст, чунки онҳо имтиёзи меҳру муҳаббат ҳастанд. На пул, на чизу чора, танҳо ҳамсӯҳбат шудан ба онҳо чӣ қадар ба онҳо муҳим аст, чунки онҳо дар он ҷо танҳо мезистанд ва ҳамсӯҳбат шудан ба онҳо ва ман ба ҷавонон мехоҳам расонам ки ҳатто агар мисол хайриявӣ, кори хайриявӣ ам набошад, ақаллан метавонанд рафта бо онҳо ҳамсӯҳбат шудан, рӯзи худро бо онҳо гузарондан, ки вайҳо чӣ қадар шод мешаванд, чунки онҳо ба таваҷҷӯҳ ниёз доранд. Чӣ қадар. Ташаккур. булбули ояндаи санъати тоҷик. иштирокчиёни навбатӣ абдуҳамидзода нӯшин. کوچه‌ها می‌گذاریم و فکر می‌کنیم اینجا همیشه همین خیال بود، اما هر محله این آینه انتخاب‌های ماست. من لایحه اکورایون را آفریدم تا نشان دهم تغییرات از جای‌های کلان آغاز نمی‌شود. آن از یک کوچه، از یک شیشه پلاستیکی، از یک انسان آغاز می‌شود. اگر ما با چیزهای عادی زندگی رویون دهیم، پس به شهر خود نیز آینده تازه داده می‌توانیم. اکورایون این لایحه نیست، این یک قدم اول است. در کدام سمت ما در شهر دوشنبه با کمیته حفظ محیط زیست یادم کرده می‌توانیم؟ یکی از مسائلی که حضور تمام جامعه شهروندی رو با تشویش آورده است این مسئله پرتاب‌ها میباشد. برای همین من فکر می‌کنم که اگر شما در یکی از چرابینی‌هایی که وابسته به گذراندن اکثر روزگی محل است اشتراک کنید بنهایت خوب می‌شود. تشکر. هنگامی کار با خریطه ما جایهای جمع‌شوی پرتاب‌ها را اسببرداری کردیم. بعد از آن برای موافقه کردن جای گذرانیدن چرابینی اکولوژی به سردار شعبه حفظ محیط زیستی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه فردوسی دلاور رحیمов مراجعت نمودیم. ما نمایش گذرانده نشان دادیم که این چیزها از شیشه های عادی پلاستیکی ساخته شدند، از آن چیزهایی که ما هر روز به اندیشه پرتافته می‌فرستیم. اما پلاستیک ناپدید نمی شود، آن با طبیعت میماند. اگر بعد از این نمایش حداقل یک شیشه پلاستیکی به زمین پرتافته نشود، پس این کار بیهوده نبود. Использование солнечных батарей позволяет сократить зависимость от традиционных источников энергии, уменьшить выбросы вредных веществ в атмосферу и повысить энергетическую безопасность. На мой взгляд, внедрение солнечных батарей – это шаг в будущее. Это направление необходимо поддерживать на государственном уровне, общественном и частных уровнях. پس از درس و در روزهای استراحت من در آمدن نمودن لایحه‌های نیروگاهی آفتابی در جدول انرژی پروژه اشتراک نموده کارهای لایحه‌کشی را می‌آموزم. تا امروز من در لایحه‌کشی 5 نیروگاه آفتابی با قدرت عمومی 10,000 کیلووات اشتراک نمودم که ساختمان آنها الکی آغاز گردیدند و در ماه‌های نزدیک به کار شروع می‌کنند. در انجام می‌خواهم بگویم که به خاطر شکوفایی وطن عزیزمان تاجیکستان بیایید یک جای طبیعت را حفظ نماییم. Assalomu alaykum.
нушин бисёр нағз баромад кардед. Ташаккур. Шумо ба давраи дуюм як суруд хондагӣ будед, а? Бале. Кадом суруд буд? Суруди чини. Янза. Ман шумо ба театр даъват кардам, шумо фаромӯш накардед? Не, фаромӯш накардам. Хай чаро наомадед набошад? Гуфтам баъд аз озмун биёям. Бисёр хуб. Бисёр хуб. Ташаккур. нушин муқаддасоти миллӣ нишони ҷумҳурии тоҷикистон, суруди ҷумҳурии тоҷикистон, парчами ҷумҳурии тоҷикистон, президент ва асъор. нафаҳмидам як бори дигар парчам, нишон, президент, асъор ва суруди миллӣ. ташаккур ташаккури зиёд. ташаккур барои иштирокатон. Ташаккури зиёд. Сердце девушки – источник добра. Мы дома медихим. Мы продолжаем. Иштирокчии навбати Мамаднабиева Фазилат. ҳар кӯдак як дунёи махсус аст, дунёи пур аз орзу ва табассум. имрӯз ман ба назди кӯдаконе омадам, ки бо содагӣ ва самимияти худ дилҳоро гарм мекунанд. ин муассисаи дилҳои кушода аст, ки дар он кӯдакони дорои синдроми Дауна таълиму машғулият мегиранд. шояд онҳо каме фарқ доранд, аммо онҳо ҳам мисли ҳамаи мо шодӣ карданро дӯст медоранд. имрӯз мо тасмим гирифтем як барномаи варзишӣ баргузор кунем. дар оғоз бо машқҳои сабук бадани худро гарм кардем. баъдан якҷоя ҳаракатҳо, бозиҳо анҷом додем, хандидем ва ҳар лаҳза пур аз нерӯи хуб буд. сипас як мусобиқаи хурди варзишӣ гузаронидем, бозие ки зудтар медавад. аммо дар ин ҷо муҳим нест ки кӣ тезтар медавад. муҳим он аст ки мо якҷояем. ҳар кӯшиш қадам ба пеш аст ва ҳар табассум як пирӯзӣ. ин лаҳзаҳо ба мо ёд медиҳанд ки хушбахтӣ дар чизҳои оддӣ аст. як нигоҳ, як ханда, як дастгирӣ. биёед бештар меҳрубон бошем ва бештар шодӣ тақсим кунем. на ҳар ки дигар аст кам ҳаст аз моён дар ин дунё. инсон ба инсон баробар аст, на бо қимату тамғаю номҳо. Ассалому алайкум.
ва алайкум ассалом. Фазилат, агар шумо имконият медоштед, кадом мушкили имрӯзаро шумо баррасӣ мекардед? агар ман имконият медоштам, пеш аз ҳама вақте ки чуноне ки дар видеои худ нишон додам, ба чунин кӯдако дастгирӣ мекардам ва боз ҳам мактабҳои бисёртар месохтам, то ки чунин кӯдакони маъюб дастгирӣ ёбанд. Ташаккур. خب فضیلت بانو سلام علیکم. Ассалом. تشکر برای نوار. خب وقتی که شما با پدر و مادران همین کودکان یک جایه بازی ها گذراندید، صحبت ها، خودتون رو چگونه احساس کردید؟ ростӣ ман пеш аз ҳама фикр намекардам ки чунин ба эҳсосот дода мешавам. вақте ки бо модарони онҳо ман суҳбат кардам, фаҳмидам ки онҳо беҳтарин модарон ҳастанд. ҳамаи модарон беҳтарин ҳастанд, вале онҳо беҳтаринтаранд. барои оне ки дили бузург доранд, чунин кӯдакони худро тарбия карда истоданд. мо шоҳид мешавем ки бисёре аз модароне ки дорои чунин кӯдакон ҳастанд, онҳоро ба ятимхонаҳо мебаранд. вале ин модарон кӯшиш мекунанд. فضیلت بانو تشکر. ما شما رو شنیدیم. درباره رابعه بلخی چی میدونید؟ کی است رابعه بلخی؟ робияи балхӣ яке аз шоираи бузурги форсу тоҷик аст. яке аз аввалинҳо ҳам гӯем хато намекунем, зеро робияи балхӣ аввалин шоирае буд ки бо забони форсии тоҷикӣ шеър менавишт ва рӯзгори бисёрам пурмуҷарро дошт ва дар охир худро ба қатл расонид. از شاعران معاصر شعر میدونید؟ албатта. کی؟ معرفی کنید و قرائت کنید. шоири муосире ки ман дӯст медорам ин лоиқ шералӣ аст. ва агар иҷозат фармоед, вай аз достони шоҳномае ки нависонда буд дар бораи таҳмина ва кушта шудани суҳроб, онро қироат намоям. таҳминаҳам аз дарду ғам донемаҳам, аз асрати суҳроби ял бурҷи ғамона синаҳам. تشکر فضیلت. این رو لایق شرالی نوشته است. албатта лоиқ шералӣ мехост ки амин достони ғамангезро бори дигар таъсирбахштар кунад ва дар пайравии абулқосими фирдавс. تشکر برای اشتراک. раҳмат, саломат бошед. خطابیتون اصلاح کنید. майла. ташаккури зиёд. ҳамроҳи ва таҳмина. ассалому алайкум. баъзан кӯдакон орзуҳое доранд ки барои мо хеле оддӣ менамоянд, аммо барои онҳо ин тамоми дунёст. аз кӯдакӣ ман ҳамеша ба касоне ки ниёз доштанд дилсӯзӣ мекардам, зеро ман дида будам ки чӣ гуна падару модарам бо муҳаббат ба аёдати онҳо мерафтанд ва ман аз онҳо омӯхтам ки некӣ кардан ин танҳо амал нест, ин эҳсос аст. имрӯз ман хостам барои чанд кӯдак як лаҳзаи хушбахтӣ эҷод кунам. бо ёрии дӯстонам ман кӯдаконро пайдо кардам ки дар дилҳояшон орзуҳои зиёд вале имкониятҳои кам доранд. ва имрӯз ман назди онҳо меравам, то орзуи хомӯши дилашонро бишнавам ва як орзуи кӯчики онҳоро амалӣ гардонам. агар ҳар яки мо танҳо ба як нафар дасти кӯмак дароз кунем, ин дунё дигар мешавад. аз худат сар кун ва бин ки чӣ гуна некӣ паҳн мешавад. Şavkatcan çan salmışmın? Çalsın. Mağazın. Yol solu neşe. Bence zey orası tay.
Nostalji. Nostalji benim parti. بعد برای اشته درس بدن میمون. السلام نومتان زیش مایست؟ بسیار خون که اصلا شما؟ شما لزه ارزتان خواهید؟ Qachoqchi. Qıçaqça uxti. Хорошо. Спасибо. Kimde? Muslima. Muslima xon que aصلا شما؟ Пойми. Ты танчика можешь тушку, а? Орзиш молодцы. Qachoqchi. Орзиш мел qıçaqçами. Хорошо. امروز من فهمیدم که خوشبختی در چیزهای کلان نیست. خوشبختی در آن است که تو سبب تبسم کسی شوی. ما بسیار وقت فکر میکنیم که برای کمک کردن باید امکانیت‌های کلان داشته باشیم. اما حقیقت این است: یک کار خرد میتواند دل یک انسان را نجات دهد. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, Амраева Тахвина. У меня для вас очень интересный вопрос. Только что мы посмотрели ваше прекраснейшее видео. Вы говорили, показывали нам, что такое счастье. Мне было интересно просто спросить вас, а что такое счастье для вас? Для Как меня- вы видите, простите, как вы чувствуете его, как вы видите, ощущаете его? Для меня счастье — это когда моя мама, мои родители, мои близкие друзья, знакомые, семья, все здоровые. Это самое главное счастье, во-первых. А во-второе, я как творческий человек, когда я на сцене, когда я пою, эти эмоции никогда не передать. Это для меня огромное счастье. Ханзане. И последний мой вопрос вам, это будет на английском. Я надеюсь, что вы знаете английский язык. What does love mean for you? Love, it's for me, it's protect your family, yourself, first of all. If you love yourself, if you protect yourself, Respect if you yourself. do, respect yourself. If you do what you love, it's you will love another one. You will love another people, animals, and Good job. You will achieve your goal. yes. Yeah. Thank you, thank you. Небесный голос, спасибо тебе. تخمینه جان تشکر برای نوار. وقتی که شما با همین کودکان معاشرت کردید، از نزدیک شناس شدید، چی رو آموختید برای خودتان، برای حیات خودتان؟ من برای خودم آموختم که ما چیزی که خودمون رو داریم، چیزی که داریم ما قدر نمیکنیم. شما همچون تبلیغگر در آینده شما غالب آزمون میشوید نمیشوید؟ من فکر میکنم که این رسالت هر یک شخص است که تبلیغ کند که امروز مادران ما از بحر فرزندان خود نگذرند. فرق ندارد و معیوب است، امکانیتش محدود است، شرایط خوب نیست، شرایط اجتماعی ندارد، مادر است. مادر شخصیتی است که برای هر یک انسان ایدئال است و شما می توانید همچون یک تبلیغگر خوب که شما هنرمند هستید در آینده به این کودکان، به این طبقه کودکان کمک رسانید. تشکر. Тахминаджон, ассаламу алейкум. Я знаю, что вы, это уже многим известно, что вы близки к культуре, вокалу. Вот такой вам вопрос. Вот вы показали видеоролик о детях, которые имеют
какие-то болезни и так далее. Могли бы вы коротко, как вокалист, что-то вот куплет или кого-то, что вам приходит на ум, вот просто вот выразить свое именно в музыке? Хорошо. بهتر از جانم تو را ای دل ربا می پرورم کرده عشقت را چو دل در سینه جا می پرورم کرده عشقت را چو دل در سینه جا می پرورم. تشکر تهمینه. برای چی پایتخت ما دوشنبه نام دارد؟ برای اون که سالهای پیش روزی دوشنبه آدما به بازار میپرامدن و بعد از همین نامش رو دوشنبه ماندن سال 2009. 1900. تشکر برای اشتراکتون. سلامت باشید. Ее сила в заботе о других. Спасибо, Тахминочка. Браво, молодец. Lutfulloyeva Sumbul. صباحی پرنور کوچه های شهر من زیبا خیالی راهی دور گویمش سلام با دلی شاد صبح تو بخیر صبح تو بخیر ای شهر من در جواب بدی موغم میرسد بوی گلشن در روی این زمین شهری بهترین آدم برای ما همون در پرتونگو پرتویان مصروی خودشونم با یکدیگر مهربان باشیم دست یکدیگر را در تنهایی در روزهای سخت دست یکدیگر را گیریم صبح تو بخیر صبح تو بخیر ای شهر من در جواب بدی موغم میرسد بوی گلشن زیبایی شهر از عرق جبین آنها آغاز می شود که کسی به آنها اهمیت نمی‌دهد. تنها هوای سرد و صدای جارو همراهی آنهاست. وقتهای وقتی جنگ وای بود ما گشنگیرم دیدیم تشنگیرم دیدیم زحمت هم کشیدیم روزهای سختی به شمار هم دیدیم لیکن شکرانه آن که دولت ما با فیض پربرکت دهید تازگی این نه تنها کار آنها بلکه مدنیت ماست. آیا ما قدر این را می‌دانیم؟ ما وقتی که با باران میشه با بعد باران با همین ققه میشه با بعد باران با ما میرویم همین جایی که تماشا تازه کده گیریم. این واقعیت است. ما هر روز انتخاب میکنیم بی‌پروا باشیم یا تغییر دهیم. این لایحه من است. صبحی تو بخیر ای شهر من. امروز یکی از کوچه های ناحیه سینا را همراه با بریگادا به ترتیب درآوردیم. اما مسئله در یک روز نیست. شهری نازنین سوال این است. فردا تو چی کار میکنی؟ السلام علیکم. تشکر سنبول. سوال انیق از خودتون گفتید فردا تو چی کار میکنی؟ شما چی کار کردنی هستید فردا با این لایحه‌تون؟
пеш мехоҳам як пешниҳод ҳам дорам ва фикрҳои зиёде дорам дар масъалаи ҳамин мавзӯи худам ва фардо ман мехоҳам ба онҳо кӯмак расонам на танҳо бо ҷисми худ яъне бо руфтани худам ва балки ба кӯмак расонидани онҳо бо чӣ хел гӯям як будани бо ҳамроҳи онҳо бояд ҳис кунанд ки онҳо танҳо нестанд ва мехоҳам лоиҳаямро пеш барам ва пешниҳоде ҳам дорам ки пешниҳодам ин аст ки мехоҳам либосҳои роҳат ба онҳо яъне дизайн кунам. Ташаккур. Сумбул, шумо Зайнаб биби зан як зане буд, як солое, кадом соло шумо бояд донеду фикр кунед аввалан. Зайнаб биби ки буд? Чӣ гуна зан буд ва чӣ кор кард? Чӣ қаҳрамонӣ карда буд? умуман дар тӯли таърихи Тоҷикистон кадом қаҳрамон занҳоро шумо мешиносед? ташаккури зиёд. Саломат бошед. Огромное тебе спасибо. Прямо сейчас встречаем нашу следующую участницу Нозанин. Болельщикой Нозанин. Кому кам зиёд будаст? мехоҳам як рӯзи хотирмон ва пур аз меҳрубонии зиндагии худро ба шумо қисса кунам. Дар яке аз рӯзҳои фасли баҳор ман ба мактаб-интернати рақами 3 шаҳри Душанбе барои кӯдакони дорои имконияташон маҳдуд рафтам. Ин як таҷрибаи хело таъсирбахш ва пур аз эҳсосот буд. Чун ба аёдати кӯдакони дорои имконияти маҳдуд рафтам, аз ин рӯ нахостам дасти холӣ равам. Бо худ барои кӯдакон тӯҳфа гирифтам, ки шомили ашёҳои хониш аз қабили ҷувздон, китоб, дафтар, қалам ва якчанд аёнияти дигар, ки барои таҳсили онҳо зарурӣ ҳастанд. Ростӣ, баробари расидан ба ин макон шодиву хурсандии ман чанд баробар афзуд, чунки кӯдакон моро бо табассуми самимӣ ва шодиву нишоти хоси худ пешвоз гирифтанд. Гарчанде ки онҳо мушкилоти ҷисмонӣ доранд, аммо рӯҳияи онҳо қавӣ аст ва дилҳои онҳо пур аз меҳрубонӣ аст. мо бо онҳо аз наздик шинос шудем, суҳбат кардем ва барои дилхушиву шодии онҳо якҷоя бозӣ кардем. бозиҳо хело шавқовар буданд ва ҳамаи мо хандидем ва хурсандӣ намуда худро хушбахт ҳис кардем. Дар идома бо рақсу таронахонии хурсандии кӯдакон идома ёфт. лаҳзаҳои рақс пур аз шодӣ ва нерӯи мусбат буданд. кӯдакон аз самими дил хурсандӣ мекарданд. ин амал нишон дод, ки онҳо чӣ қадар ба таваҷҷӯҳ ва муҳаббат ниёз доранд. аз ин рӯ ҳамчун қарзи шаҳрвандӣ, аёдати он барои мо фаъолони ҷомеа муҳим аст. ҳамчунин мо барои онҳо хӯрок омода кардем. дар якҷоягӣ бо онҳо хӯрдани хӯрок лаззати дигар дорад. ин на танҳо як лаҳзаи ғизохӯрӣ,
балки як имкони ҳамдигарфаҳмӣ ва дӯстӣ миёни мо буд. барои мо аён гашт ки ҳатто як кори хурд метавонад ба дили касе шодии бузург бахшад. имрӯз ба ман дарси муҳим дод. мо бояд ҳамеша бо якдигар меҳрубон бошем. ба касоне ки ба кӯмак ниёз доранд дасти ёрӣ дароз кунем ва муҳаббати худро дар амал нишон диҳем, зеро хушбахтии ҳақиқӣ дар он аст ки дигаронро хушбахт гардонем. ман барои худ дарк намудам ки онҳо бо орзуҳо, бо ҳиссиёт ва бо умед ба ояндаи равшан нигоҳ мекунанд ва чунин дастгириҳо барояшон ҳатман кӯмак менамояд, зеро онҳо ҳам мисли дигарон мехоҳанд омӯзанд, бозӣ кунанд, дӯст дошта бошанд ва худро дар ҷомеа шахси муҳим эҳсос намоянд. ман дар чашмони онҳо шукргузорӣ ва хурсандиро дидам. ҳатто як тӯҳфаи хурд ё як лаҳзаи таваҷҷӯҳ метавонад барои онҳо бисёр арзишманд бошад. ин маро водор кард ки бештар дар бораи масъулияти инсонӣ ва арзиши корҳои хайр дар ҷомеа фикр кунам. дар ниҳоят ба ин хулоса расидам ки чунин амалҳои хайр танҳо як рӯз набояд бошанд. беҳтар аст ки мо онҳоро ба як одат табдил диҳем. одати кӯмак кардан, одати муҳаббат додан ва одати инсон будан ба манфиати ҷомеа ва кишвари азизамон Тоҷикистони маҳбуб. Нозанин, салом алейкум. Ассалом. Шумо бахайр. ба шумо саволи ман ин аст: чаро шумо маҳз ин самти хайриявиро интихоб кардед? барои он ки ман аҳамият медиҳам, ҳозир дар замони ҳозира кӯдаконе ҳастанд ки онҳо дорои имконияташон маҳдуд ҳаст ва барои худашонро нишон додан онҳо шарм ҳам медоранд. ман хостам ки бо онҳо равам, аз наздик бо онҳо ҳамсӯҳбат шавам, барои он ки онҳо тавонанд мисли дигарон худашонро муаррифӣ кунанд. ва ман маҳз ҳамин мавзӯъро интихоб кардам, барои он ки каме ҳам бошад саҳми худамро дар амин ба онҳо кӯмак расонам, ба онҳо нишон додам ки онҳо ҳам ба ин чиз тавоно ҳастанд. раҳмат нозанин, раҳмат. нозанин, шумо бо ҳамин кӯдаконе ки имконияташон маҳдуд аст аз наздик шинос шудед ки ино чӣ гуна беморӣ доранд? бале. кадом намуди касалии даун ки синдром даун? бале. ва аутизм? аутизм, бале. онҳо касал ҳам буданд, лекин саводашон, қатъияшон бозӣ кардем, забондонияшон ҳам нағз буд. баъзеяшон буданд забони англисиро хуб медонистанд. дар ҳайрат мондам. шумо айни ҳол дар бахши чандум мехонед? соли чандум? сеюм? бале. дипломат? донишгоҳи академияи доракунӣ давлатӣ. бисёр хуб. хуб, шумо аз таърихи тӯлонии халқи тоҷик занҳои қаҳрамонро медонед, дар борашон маълумот доред? бале. ва занҳое ки дар замони муосир, дар даврони соҳибистиқлолии кишвар саҳми арзанда гузоштаанд, ва идеали шумо ки аст? бисёр занҳоро медонам, аз Робияи Балхӣ, Зебунисои шоирои халқи тоҷик мебошанд, аз варзишгарон бошад Мавзуна Чориева, Зебунисо Рустамова, Малика Собирова ва ғайраҳо. Ташаккур. Благотворительность – это ее сердце. Молодец. На сцене следующая участница. Вот как-то мало слышно ваших бурных аплодисментов. На сцене Рамзия Бону.
табиат ин хонаи мост. ҳар дарахт, ҳар қатраи об ва ҳар нафаси тоза барои мо муҳим аст. Аммо имрӯз муҳити зист ба муҳофизати мо ниёз дорад. биёед партовро кам кунем ва табиати худро дӯст дорем, зеро табиати пок зиндагии солим аст. табиат ба мо ҳаёт мебахшад, аммо имрӯз он ба кӯмаки мо ниёз дорад. биёед кӯчаҳоро тоза нигаҳ дорем, табиатро эҳтиром намоем ва дигаронро низ ба ин роҳ даъват намоем. ҳар як кори хуб қадаме ба сӯи ояндаи сабз аст. табиатро тоза нигоҳ доштан ин вазифаи ҳар яктаи мост. ассалому алайкум. рамзия, ташаккур. занҳоеро номбар кунед ки дар адабиёти классик ва муосири тоҷик саҳми бориз доранд. шоирон аз ҳисоби занон. У меня следующий вопрос. Все нормально, еще не все потеряно. Держись, хорошо? Следующий вопрос. Так как я понял, что ты учишься... как эта сфера называется? На русском как называется? Туризм. Туризм, да, Саёҳат называется? ва меҳмондорӣ, туризм. Вы владеете иностранными языками? Я владею русским языком на отличном и хорошем уровне, английском на разговорном уровне. На разговорном. Можете, пожалуйста, чуть-чуть нам рассказать про свою профессию на английском? Совсем немножечко. Про свою профессию? Да. Нам очень интересно было бы. My work, traveling. Traveling, правильно. Очень хорошо идешь. Ну, я знаю английский на разговорном, а так хорошо я не могу разговаривать. Но мне достаточно, что ты хорошо говоришь на русском, это тоже какой-то плюс. Спасибо тебе большое. Вам спасибо. рамзия ба шумо савол дорам оиди ватани азизамон рамзҳои давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро номбар кунед. рамзҳо парчами миллии тоҷикистон, суруди миллии тоҷикистон ва нишонаи миллии тоҷикистон. офарин. агар шумо имконият медоштед тоҷикистонро дар ҷаҳон чӣ гуна муаррифӣ мекардед? агар имконият медоштам аз фарҳанг, аз идҳои худ, аз либосҳои чакан атлас, аз тамоми хӯрока ва анъанаҳои худ дар тамоми ҷаҳон нишон медодам. ташаккур барои ҷавобот. рамзия ҷон, ассалому алайкум. алайкум салом. шумо барои тоза нигоҳ доштани муҳити зист чӣ одати хуб доред? Як мегуфтед? водати хуб? нигоҳ доштани муҳити зист. ман муҳити зист мехостам аввал ҳамин наврасон ва навҷавононро ба тозагӣ ва аз тозагӣ аввал аз худ ва аз ҷои зисти худ ва аз берун шавқманд карда ба онҳо фаҳмонам ки тозагӣ гарари саломатист. тоза нигоҳ доштани ватани худ ин ҷаҳонро ин ҳамаш ояндаи сабзи мо мебошад.
Ташаккур. Ташаккур. Саломат бошед. تشکر زیاد